Салом алейкум ҳамдиёрони азиз, аъзоини гурӯҳи ангур ва боғ. Имрӯз 25 феврали соли 2024 мебошад ва ман ба шумо ҳозир нишон медиҳам як 3-4 қаламча ки ман аз хориҷи кишвар ворид кардам ва онро чӣ тар нигоҳдорӣ мекунам. мана ин қаламчае ки ангуре ки ман дар Ленинград хӯрдаги будам ва гуфтам ки ман $1000 тайёрам қаламчашо харам. не $1000 не, аз $500 дафъ омад арзонтар. Sweet Globe ба гумонам ки глобуси ширин мешавад, ам хел мешавад. глобуси ширин. худо хоҳад ин ҳамин қадар сафед ангури кишмиш аст. ҳамин хурмои арабӣ калонаш немайда тараш. лекин сахт ба маззаи ширин айда. боз дута қаламча, дута чашмака дидед? ҳамин ду чашмак нархаш 600-700 сомон. инаш русо пандора гуфтан украинцо, лекин адора дар Google ё YouTube занед, кишмиш адора мебурад. бовар кунед 20 грамм сиёҳ дона надорад кишмиш ва инро ман бо мақсаде гирифтам ки овардам ки инро пайванд кунаму бисёр кунам аз ин боғ кунему. агар ки ин ширин бурояду мавизи шавад ба деҳқонҳои тоҷики мо худо дод. мавиз осонак калон хушк карда гирифтан мегиранд. ҳамин тахмина шоҳона бар ину шоҳона калонтару фақат бе дона. боз инҷада ман дорам Sugar Crisp. инашам як 600 сомон балтида ду буғумакаш. Sugar Crisp-аш ин қарси шакар, яъне ки бениҳоят ширин ки бошад, қарси шакар бе дона. инашам кишмиш. инаш шилкунчик, кишмиши сурх шилкунчик. ина бинед ки танааш шам карда мондагӣ ки бедор нашавад. ана инаш хандаи одам мегирада. ай запаска салака ғафстару ай рӯшка бориктар. ина ин 600 сомонӣ. ин ангури дар Япония руби роман меган сурх. як хушаашро, як хуша ангурро $10-11,000 дар ауксион мехаранд. акун ман бовар намекунам ки ягон хуша ангур, не бовар мекунам ки харидану ман фикр намекунам ки як хуша ангур $10-11,000 истад. як хуша, як кило. як донааш $50 ғалс аст, як ангурчааш. ё ки ҳатто мумкин $80, $100 ғалтад. ин акун японцо гӯй бисёр мегӯянд ки аз жира бесатса, рӯғанашон ки бисёр шуд, пулшон бисёр шуд, баъдам хеле мекунанд. айбаям ман агар дастрас кардем мебинем ки ҳамин $10,000 да хуша мехӯрдагишон чӣ ангур аст. мо ҳамин ҳам хеле бисёре кунем ки халқи мо килоша 5 сомонӣ 10 сомонӣ харида хӯрад. чизе ки бояд дар $10,000 хушаша мехаранд, мо дар 5 сомонӣ 10,000 сомонӣ 10 сомонӣ кунем килоша дар Тоҷикистон. японцо ҳайрон шаванд ки дар боя 10,000 як хушашо, дар мо 10 сомонӣ як килоаш. ҳамин хел кунем, ҳаракат мекунем. ва инро ман гирифтам. ҳамин ҷава бовар кунед як таги 7-8 сомонда масоли инами қай. ҳамина манам як ҳамин латада омада буди, як латаами чи аст ки ҳамина тар карда мондаму, ҳамина мепечонаму ҳамхел. баъд бози ман гирифтам ки даронаш нам шуд аст, яхдон нигоҳ медорем. як 3-4 қати тоза кардаму, хушк кардаму, бо печондам. мана хушк кардам, мепечонам. стрейч пленка мепечонем. бояд ҳаво надорояд дар он. ин яке тарзи нигоҳдорӣ ҳамин қаламчаҳои ангур дар яхдон. бояд ҳамхел
печонем ки ҳавонат роя накун хел мепечонем ана печондем ин тарафашо ҳоз бо як маротиба дига мепечонам ана печондем ана тамом бас тамом ам хел дар яхтон бо мемонем тахминан як моҳ пас бо мегирса як маротиба мебурорам агар танаш пури об шудагӣ бошад обошро тоза мекунем баро ки халадимик нам аст ва моҳи май худо хоҳад инҳоро мо мегирем пайванд мекунем ҳамдиёрони азиз беҳтарин ангурҳои ҷаҳонро мебиёрем зиёд мекунем то ин ки халқи мо ангурҳои бомаза хӯрад деҳқони мо серпӯй шавад албатта ангурҳои мо аз ин ҳам ба маза аст ангурҳои маҳаллии мо ва ҳеҷ ҷо намеравад нони гам қатъи мезанем мехӯрем роҳат мекунем лекин боз меваҳое ки бозорраву бозоршину пул мешудаги аст бояд мо биёрем халқи мо деҳқони мо пул кор кунад ҳамдиёрони азиз дар паноҳи худо бошед бо гурӯҳи ангур ва боғ бошед агар хай навори ман махлуд шудагӣ бошад як лайк монед ми боракалло монед ми дар паноҳи худо бошед худо нигаҳбони шумо бошад